ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Домти Ҷен. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 1 ноябри соли 2021 1000 рубл 158 сомониву 60 дирам, $100 1124 сомониву 80 дирам. дар имрӯзанавормон 16 хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. нархҳо аз 68 000 сомонӣ сар мешаванд. барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони азиз, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. агар хона гуфтеса бошед дар комментария нависед чӣ хали хона шуно дар кор. бисёр бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, духонага квартира бо масоҳати 44 метри квадратӣ дар 5 ошёнаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар 9 микрорайон Борбад 23 доми 23 мебошад, рӯпарӯи больница. нархаш 170 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон 7 сотиқ замин воқеъ аст дар назди Солзавод. об, свет ҳаст, айрои асфальт 100 метр дуртар. 7 сотиқ замин чӣ хеле ки гуфтем, документош 100% сертификат ҳаст. соҳибаш мега ки нархи хуб кардем, номеро ҳаст, WhatsApp, имо доранд. алишам мешавад бо мошин. ай бозори Ёвон 6 километр дур мебошад. нарх 68 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, Зарафшонда ҷойгир аст, доми 5 этажа мебошад. хона дар 3-юм ошёна. соҳибаш мега ки об, свет, канализатсияи шаҳрӣ, ҳуҷҷатош 100%. ҷои хубай, домро 2 моҳ пас месупоранд. перегородка бо хишти пухта кардагӣ, духонага, хонаҳо алоҳида, туалет, ванна алоҳида, калидор, кухняам алоҳида. 42 метри квадратӣ мебошад. новостройка, хона коробка, яъне беремонт мебошад. нархаш 170 000 сомонӣ. рақамҳо дар рӯи экранай WhatsApp доранд. замини фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Зарнисор, дар наздикиш мактаб, масҷид, магазин ҳаст. обам дорад. 15 сотиқ замин мебошад. ҳуҷҷатош 100%. нархаш бо маслиҳат. бо хона ё мошин алишам мешавад. марҳамат дӯстони гиромӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай, рақамҳои Россия WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара қарор дорад дар деҳаи Баҳор. 8 сотиқ замин, 6 дар хона, 2 подвал, об, свет ҳаст, лави канали об мебошад. 50 дарахти мевадиҳандаи 5 сола дорад. оғил, дегдонхона, ошхона ҳамаш ҳастай, бо тамоми шароитош мебошад. нархаш 250 000 сомонӣ ва бо квартира ивазам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. хонаи Алиши дар Митишини, Федератсияи Россия, 2 хонага мебошад, лекин коммуналӣ ҳаст дӯстони гиромӣ, яъне фақат як хонаш фурӯхта мешавад. аниқтар агар фаҳмонем, дар 2 хона 2 кас зиндагӣ мекунанд ва ҳамун як хонаша месупоранд, иваз мекунанд. барои ҳамин як хонага навистагия дӯстони азиз, дар 1-ум ошёнаи бинои советӣ, хона 6 ба 3, яъне 18 метри квадратӣ, дар наздаш мактаб, садик, магазин мебошад. фақат Алишияй. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, духонага квартира бо масоҳати 47 метри квадратӣ дар 1-ум ошёнаи бинои новостройка. хона аз бозори Корвон 600 метр поён мебошад. айроҳи калон 50 метр.
документҳои хона ҳамаш 100%, доми 4 этажа ба ҳама мебел фурӯхта мешавад ва алишам мешавад ба мошини 2018-2019 соли барориш Kia Honda Skoda болои пул дода шавад ба соҳиби хона. Нархи хона 250 000 сомонӣ дар поёни Корвон, шаҳри Душанбе. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода, пештара Регар, як хонага квартира бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар 8-ум ошёнаи бинои новостройка. хона бе ремонт мебошад, коробка ва ҷойгир аст дар 2-ум микрорайон маркази шаҳри Турсунзода. дом тайёрай, метавонӣ таъмир карда зиндагӣ кунӣ, мегӯяд соҳибаш. нархаш 150 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, як хонага квартира бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар 6-ум ошёнаи бинои новостройка. хона бе ремонт, коробка дар пеши магазини Ваҳдат ҷойгир аст, доми 9 этажа. нархаш 160 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, се хонага квартира бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар 3-ум ошёнаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва нархаш ҳамагӣ 250 000 сомонӣ мебошад. барои се хонага арзон аст, лекин дӯстони гиромӣ, барои чи нархаш хеле арзон мебошад? Барои ин ки семейни общежития ҷойгир аст. худи хона бо арзон мешавад. дар ноҳияи Сино политехникумда қарор дорад. нархаш чӣ хеле ки гуфтем 250 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. дар шаҳри Душанбе дар семейни общежит ҷойгир аст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, ду хонага квартира бо масоҳати 55 метри квадратӣ дар 10-ум ошёнаи бинои новостройка. хона бе ремонт, коробка. худи дом аз 11 ошёна иборат аст. дар пеши магазини Марҳабо ҷойгир аст. нархаш 180 000 сомонӣ. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд 6 сотиқ замин, 4 дар хона дорад. нархаш 220 000 сомонӣ ва алишам мешавад. дар шаҳри Хуҷанд ҷойгир аст. мутаассифона адреси аниқша соҳибуш нагуфтагиай. аз 33-ум микрорайони шаҳри Душанбе як хонага хоҳиш кардан марҳамат. як хонага квартира бо масоҳати 26 метри квадратӣ дар 4-ум ошёнаи бинои советӣ. хона ремонт дорад. худи бино аз 5 ошёна иборат аст, лекин откритӣ лестница мебошад. хона ремонти кӯҳна дорад, лекин зиндагӣ кардан мумкин аст. балкон ҳам дорад. назди роҳи калон мебошад дом, дар наздикии магазини Вална. нархаш 220 000 сомонӣ дар 33-ум микрорайони шаҳри Душанбе ҷойгир аст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештара Қурғонтепа, ду хонага квартира бо масоҳати 35 метри квадратӣ дар 3-ум ошёнаи бинои советӣ. хона ремонт дорад. назди бозори Фаровон ҷойгир аст. аниқтараш кӯчаи Осимӣ 1 пеши стадиони Пахтакор ва назди бозори Фаровон. нархаш 181 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад, ё ин ки $16,000 ба қурби доллар. ремонташ созай, медрӯи зиндагӣ мекунӣ. наздикии бозор, мактаб, литсей, садик оформитша мо мекунем, мегӯяд соҳибаш. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, 5 сотиқ замин, 4 дар хона,
кухни, баня, туалет дару нужда, хона коробка мебошад, яъне беремонд, подвалаш 8x4, гирдуш бетони, забор рехтагиай, документош 100%, суратҳои документоша бинед хитон дар рӯи экран ҳастай. Проекти замонави ягон мошин дар Россия боша алишам мекунем ё ин ки квартира дар шаҳри Бохтарам бошад алишам мешавад. Нархаш 220 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе як хонага квартира бо масоҳати 30 метри квадратӣ дар чорум ошонаи бинои советӣ. Хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар 65 микрорайони шаҳри Душанбе. Мошинам қабул мекунанд ки ё хондае бошад соли 2017 то 2021 вариантҳоро пешниҳод кунед. Як хонага открытый лестница дар чорум этажи доми 4 этажа назди бозори Деҳқон, назди роҳда. Илтимос харидори конкретни занг занад, нархаш охир шай 198 000 сомонӣ. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯзанавормон. Раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо карден. То боздид барори кор шумода. Худо нигаҳбон тамоша.